Ассалому алайкум дӯстони азизи ма, хуш омаден. Ҳама каса ба канали ма, ҳама каса созен, хубен, подписчикои меҳрубони ма саломат бошен. Барои дастгириётон, барои ғамхориётон, барои беҳтарин комментариҳо саломат бошен дӯстони азиз. Ман бо шумо ҳастам, Сурайё, канали Мама Лайф. Подписчикои нав хуш омаден, беҳад подписчикои нав бисёр пайваст шудан. Саломат бошен ки канали мора дастгирӣ карда маҳқул карден, подписатсия карден. Духтаро, ман мехоҳам ки барои подписчикон, барои занҳое ки хона нишастагиянд ба кор даъват кунам. Кор дар хона ҳай тариқи онлайн ай пеш набуди хе корҳо занҳои мо корҳои азоб қатъи зиндагӣ пеш мебурданд, корҳои вазбин беҳад корҳои қин қатъи ки зиндагишона пеш мебурданд. ҳозир корҳои осон бо тариқи интернет пешкаш кардагиянд, ҳамаш таъсис ёфтагиай. Барои ман мехоҳам ки барои шумо ҳамин корҳоро ҳамаша фаҳмонам ки чӣ хел кор кардан дар корай, ба кӣ муроҷиат кардан дар корай. номеро ки дар рӯи экран мондагиям ба ҳамин хоҳарак нависен, ҳамаша оддӣ карда барои шумо мефаҳмона тарзи коркуниро, регистратсияша карданша ва чӣ хел секретҳое ки дора ки тез муваффақ шуданша ҳамаша мефаҳмона. духтаро иҷода хубиш дар чие ки кремҳои нағз дора, дорувои ҳамаи чизое ки мефурӯшанд дар ҳамин ширкати Атоми ҳамаш фоиданокай, хемохем дору дора ки занҳои мо истифода бурданд, соҳиби фарзанд шуданд, ҳомиладор шудагиянд. барои ҳама шумо метавонед ки ҳамин дору харидорӣ кунед, шумодам ҳамин хел фоида мерасонад. аввал аллоҳай, баъд якчи сабаб мешавад. баъд ҳам доруош агар ки фақат танну дору харидорӣ кардани бошен, нависен харидорӣ кунен. метавонен хали роҳшам астай агар кор кардан нахоҳен, кор кунен. маошо дар як моҳ 4 маротиба озма рӯи экранда мемонам, маошошона чанд қадари мегиранд, беҳад маоши бисёрай ва ҳам метавонен ки дар як сол 2 бор харид кунен. тамом ин кор беҳад осона. як бор занг занен ё ватсапшонда нависен ҳамин номерои рӯи экранда, ҳамаша барои шумо мефаҳмонанд. духтаро, хубии кор дар чие ки аз званиятон намеғалтен, балотон намесӯзад. тамоми ҷода доставка дорам, бора агар хоҳед заказ кунен роитон мекунад. духтаро, салати патшуба мегӯянд ку ман ҳамхали салат тайёр дорам. бо мурғ бо филе тайёр кардестам. баъд мобайнишда ман камтар дигаргунӣ мекунам. зелёни горошек, ҳамин нахоти сабз ҳамроҳ мекунам. беҳад таъмаш болаззат мешавад ва ҳар қабатша вақти тайёр кунида камтарак намакам пошидан лозимай. таъми ҳамин салат ҳамаш ҷӯшондагие бо намак дигар мешавад. духтаро, ба иҷа мода картошкаи ҷӯшондагӣ, сабзи ҷӯшондагӣ, лаблабӯи ҷӯшондагӣ ва тухми ҷӯшондагӣ лозимай. филера агар хоҳен жарид кунен, хоҳен ҷӯшондагӣ, чӣ хеле ки шумода маъқул боша. аввал мо сар мекунем картошкара ҳамин хел ба тёрка мегзаронем. ҳамаша як чен мегзаронем. намак мекунем. баъд аз намак ба қошиқ прессш мекунем. духтаро, ба арвои гузаштагӣ падарам хатм кардестем. хештабор мебиёя, ҳамин худи ба худи мешинем, хатм мекунанд. камтарам боша, моҳи мавлудай, беҳад хубай хатм кардан. барои ҳамин духтаро, ҳама каса мо амҷа ҷамъ шудем, тайёрӣ дидестем. салатам ина тайёр шуд. қариб тез ман чизоша кардестам, тёркооша пресс кунем. пресс хубай духтаро ки бриданда ҳам осон мешавад. ҳамин салати слоёни бо яхе одам мегӯянд барои слой дора. аввал ҳамин картошка хубай, барое ки картошка тага мустаҳкам мекуна, баъди бриданда намереза, сахт места вақти пресс карден. сабзира ҳамин хел тёрка мекунем. ҳар як қабатшда фаромӯш накунен намак пошидан гирен ки бенамак мебиёя агар напошен. баъд майонез, ин ҳамин хел духтаро, беҳад салати болаззат мешавад. пресс ки карден, барои чӣ пресс мекунем ки ба ҳамон хотире ки салата бо тарелкада брида нушда, хушрӯ брида метавонем бо шакли торта бридан. агар ки накунен, баъд салата бардошта гирифта намешавад. инам хе духтаро, бо мо бошен. баъд духтаро, бо як чизи дига гуфтаниям ки канали Париша торт буд, 5 моҳ буд видео намекард, падараш гузаштагӣ буд вайёрам. вай
видеошон хела дер буромад, инами нав ҳозир бо видео кардистай даромада дастгирӣ кинем, барои ки подписчикои ман мешиносанша, дӯсти наздики ма ҳай даромада дастгирӣ кинем. Кадоме ки тор заказ карданияй дар Тоҷикистон, дар Душанбе доставка дора, аммо каналаш дуроен, Париша тор нависен, каналаш дуроен, уҷа да торторам заказ мегирам. хеле ки набудан ютуб рекомендация наметия каналша нав видео партофт дуюм видеошай будроем бо дастгириш кинен, ҳам рецепта ягонча ёд мегирен, ҳам бо тор заказ мекунем барои оилаи худтон. Ягон зодрӯза аз Россияда ки бошем ба модари худтона ягон табрик мекунен, тортои беҳад болаззат мекуна, бо маслиҳат мекунен. И реклама нестай духтаро, и ҳамчун дӯсти наздикай, ба хотире ки беҳад чизош болаззатай. Каналаш канали ҳамин нағзайда духтаро, вақте ки одам меҳнат мекуна қадри канали як кас дигарам бояд будонӣ, ҳам хел каналое ки рецептай. Даромада бояд дастгириш кунед. Саломат бошед дӯстони азиз. инҷа дӯстони азиз, ман омадагим хона мондаём наворе ки пешаи и партофта будам, тарзи пухтупазам будак. Баъд салате ки гулкарам қатӣ буд. Бисёриётон савол додем ки ҳамин рецепти салати гулкарама мемонди, дар ҳамин канал ҳастай духтаро салати гулкарам. Видеоша дар анамо комментария чанд кас пурсидагия, силкаи видеои ҳамун салатама партофтам. Кадоме ки нафаҳмид, надид, даромадад амҷа тамошо кунед. Комментария видео пешинада ҳастай салата, барои ки ман чизе ки рецепташ пешакӣ буд, дуюм бор хай кӯшиш мекунам ки агар ки вақтам шуд бо ай ҳамун салат тайёр мекунам. бо ягон рӯзи дигар насиб карда боша нишонтон метиҳам, лекин кадоме ки ҳозир зарурай тамошо кунед ҳастай духтаро. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نور أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبرد بردنا يوم النشور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا ما رأينا عيسى حنت بالصراء إلا إليك والغمامات قد أضلت والملا صلوا عليك وأتاك العود يبكي وتذلل في يديك واستجارت يا حبيبي عندك ضابي النفور مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا مرحبا جد الحسن والحسين مرحبا عندما شدوا المحامل وتنادوا للرحيل جئت والدمع سائل قلت قف لي يا دليل وتحمل духтаро маъракара гузарондам, хона рафтестам.
шав ай соати 11 шав ҷамъгир кардем, арӯсака ёрдам кардам, хона рафтистам ака ки пагаш бо чанд кори дига дорам, ай пай корҳои худам бо мешавам духтаро. Ина ҳаж хушругии раҳа бинен. Ма гуфтам я нишон донтиям инам хе бо ай пеш дигара ё хе бо дар сиёмка амқа метова ай пеш бо фасони бадай духтаро беҳад рӯшани хушрӯ духтаро. ҳами парки омадаги ҳастай парки Фирдавсӣ пеш дига буд. Ма як бор соли 2007 омадагиам уҷози гилора нишон метимам қа гилош хушрӯай ина ҳози бо баъди фасон кардагиш хеле дигаргунӣ шудагиай бо ха ҷои сояш да бошин ягон пикник кунӣ беҳад зурай уҷа да бинен чакдон танур меган ку ина гилора гуфтам духтаро ина беҳад хушрӯна ки музика авторски олимада меғалта музикаи эронӣ ҳамаш авторски дорад ина меха духтаро иҷада духтаро ма чӣ кофтестам ягонем хеле аттраксиони хушрӯ барои Зайнаба ки бишина маҳқул шава тари детски бад не да чӣ мо дида будем парки Комсомольский озерайку пеши зоопарк да ҳамунҷо рафта будем хушрӯ буд уже шав шудеста буд маҳкам шкадан иҷада ҳини хали детские намефораша ози кофтаестай навусуда ба фикрам ҳастай чи хати падараш рафтаеста дута кофтаесте аммо қафо сёмка када остоста рафтаестем бегаҳ дака бо зур мешава фикрам ҷама бегаҳо омадаги нестам маълумайда бини лампоҳои калон калон мондагие айми лампоҳо чӣ мешава рӯшани хушрӯ мешава как лодка ҳай ана мура ҳавасша хурдеста буд амушава маҳкам шуда буд як бор бишинам мегаҳам юз якшанбе уговорит кадай мо хай гуфтем биё бирем барои духтар ма рӯз ҷудо кардем дина ки маърака доштем натонистам омада не озера чара бинем занҷирак да шинондем Зайнаба ӯ карабла пешиш рафт тарсид калонӣ шадид гува калонӣ бад буда занҷирак да мешинем ина шишта мега ки бо мара сиёмка кар иҷа карта мегиред духтаро нехарем входиш 1 сомонӣ карташ да 50 то 100 сомон пур мекунӣ баъд инами 6 сомон буда ягуда харсанда калонора мешишти ама ура айда пушт буд нада мизанак шиштанда харсанда лодка уҷада ранги лодкаи калон будай пеш рафт ки тарсид гӯя ки нағалт иҷа шинаҳа детский аттракцион инаҳа чашка поезд детский ваш намефораш инха чизои калонӣ мефораш
اینایی افتوبک میگفتیم کن چی خیلی بودای معقول شد؟ با چی دمیشینی؟ رفتیم اینایی نمودم بودای این صاحب نداره محکمه؟ این نایده شبنم سره دایده نمودم میفورم یا خیلی بردگاه بشنین ای قنا میترسی اینا دیدی بولو میروم میگم گوش من بودکی نیست زاینه و بیدیلیش هوای گیری نه اون بولو رفت استوه بی یعنی ما شد آنا اختار کالوی موگاور دارم که میشتی ترام میگه بودکی ما دانا میفورم زاینه و فیره کنه شیش نه لطکه انا مودا و اینه که همه کالونوش دیگه حواس شمودا بوده ترسید دیلم هوایی گرفته استیبه دیل شنی شد نه بچکو شروع خواهی بوده کورا فیره میکنی خرسان میشوه روزای ادخیده بیاریشون با خنک شوه نمیشوه دیگه اینجا بالون بینیم قدر بالون برای چی باشه